ташаккури зиёд ҳамкорони азиз. ҳоло мо дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон қарор дорем ва воқеан ба истиқболи Наврӯзи оламафрӯз дар ин ноҳия омодагиҳо дар сатҳи баланд ҳастанд. ҳоло мо дар яке аз гӯшаҳои саҳнаҳои наврӯзии сокинони ноҳия ё ки яке аз хонаҳои истиқоматии сокинон қарор дорем ки воқеан ҳамон гуна ки мебинед ба истиқболи Наврӯзи оламафрӯз чунин саҳнаи зебо оро дода шудааст. ва чаро махсусан дар ҷашни Наврӯз масалан чодарҳо, бардевориҳои махсусан чакан овезон мешаванд ва гулдухтарони мо занону бонувон бештар чакан ба бар мекунанд, чунки воқеан дар бардевориҳо умуман ҳар хо бардеворӣ аз хо либосҳои занону бонувон аст, рамзи офтоб, рамзи ситораҳо, моҳтоб кашида мешавад ва ин нишон медиҳад ки воқеан Наврӯз ҷашни инсон ва ҷашни хосаи табиат аст. ва Сурмахон Турақулова ки соҳибхоназан аст, яке аз гирандагони гранти президентӣ аст ки ҳама он маҳсулоте ки дар ин ҷо мебинед ба намоиш гузошта шудааст маҳсули дасти ин бонуи соҳибҳунар аст. ва воқеан ҳадафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз дастгирии соҳибкорон, занони соҳибкор, ҳунармандон ҳам ин аст ки аз як тараф онҳо зиндагии худро таъмин кунанд, аз ҷониби дигар онҳо ба рушди ҳунарҳои мардумӣ замина гузоранд. дар ин паҳлӯи мо ҳуҷраи корӣ ё ҳунармандии Сурмахон аст ки дар лаҳзаҳои фориғ ё ки дар лаҳзаҳое ки вақт даст медиҳад ба духтани куртаҳои чакан ва дигар матоъҳое ки аз ҳунарҳои мардуми шаҳодат медиҳад машғул мешаванд. ва ҳамон гуна ки мебинед дар пушти мо, дар болои нимкат модарони азизи мо яке ба духтани ҳунарҳои мардумӣ ва як нафари дигар ба навохтани доира ки ин воқеан анъанаву хоси наврӯзӣ аст, яке дигар бо омода кардани таомҳои миллӣ машғул аст ки ин ҳама аз зуҳури Наврӯз, аз оинҳои не ки дар Наврӯз шаҳодат медиҳад. дар маҷмӯъ дар гӯшаву канори гуногуни ноҳияи Данғара тантанаҳои наврӯзӣ ҷараён доранд, идома доранд ки дар рафти гузориш мо аз ин ҷо аз гӯшаҳое ки дар ин ноҳия омода шудааст манзури шумо мегардонем ва ҳамроҳ шоҳид мешавем ки сокинони ноҳияи Данғара бо чӣ рӯҳияе, бо чӣ табъе, бо чӣ омодагие Наврӯзи оламафрӯзро истиқбол мегиранд. имрӯз Наврӯз дар сартосари Тоҷикистон бо ҳама хуҷастагиҳояш тантана дорад. Мардум онро ба иҷрои суннату оинҳои неки аҷдодӣ ва шукӯҳи хоса таҷлил менамоянд. Аз қадим Наврӯз бо фарҳанги пиндори нек, гуфтори нек ва кирдори нек дар миёни мардумони ориёи табор, махсусан мардуми тоҷик ҷашн гирифта мешуд. дар ин радиф сокинони ноҳия бо рӯҳияи баланди ҷашнӣ ва омодагиҳо Наврӯзи байналмилалиро истиқбол гирифта истоданд. дар ҷашни Наврӯз занону бонувон ва духтарони тоҷик либосҳои миллӣ аз ҷумла чакан ва атласу адрасро ба бар мекунанд ки аз ин манзара баҳорро ҳусну зебоӣ комилтар мешавад. ин маънои онро дорад ки духтарони тоҷик ба мероси ниёгон ва оинҳои неки аҷдодӣ арҷ мегузоранд ва либосҳои миллиро бо ифтихору мамнунияти беандоза ба бар менамоянд. гузашта аз ин дар фасли баҳор на фақат пӯшидани либосҳои миллӣ, балки духтани онҳо низ анъанаи роиҷи дерина аст. ҳунармандиву ҳунаромӯзии занону бонувони тоҷик завқи бинандаро ба зебои офарӣ зиёд мекунад. бинандагони гиромӣ, тавре ки изҳор доштем, ин ҷо ҳуҷраи кории Сурмахон Турақулов аст ва бонувоне ки ҳоло мебинед дар сари мошинаҳои дузандагӣ нишастанд ё худ дастгоҳҳои дузандагӣ нишастанд, онҳо аз ҳисоби бонувони бекори ҳамин маҳал ҳастанд. ва ҳоло мо аз он ки чӣ гуна дастёб шуд ба гирифтани гранти президентӣ, аз куҷо идея пайдо шуд ки Апай Сурмахон ба ҳамин ҳунар, ба ҳамин самт таваҷҷӯҳ намояд, суҳбат мекунем ва худи шумо шоҳид мешавед ки ӯ чӣ мегӯяд дар ин хусус. марҳамат бигӯед ки кӣ ба шумо пешниҳод кард ки бояд шумо ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани гранти президентӣ пешниҳод кунед ё пешбарӣ кунед ва умуман гранти президентӣ гиред? ассалому алайкум ҳозирини гиромӣ, бинандагони азиз. ман
بانوی هنرمندی ناحیه دنگره می باشم. من با همه هنرهای مردمی قطعی ای خوردی سر کار داشتم و ذوق استعداد همه هنرها را داشتم. در خانه نشسته همه کارو قطعی مشغول بودم با همراهی مادرم، مادر کلانم. لیکن در آن وقتا شرایط نبود که ما مثال سایقل دیم و این خیلی که چطوری که دیدیم اینقدر احیا کنیم. خب شما همین هنر از کی آموختید؟ از مادرم باشه، ای مادرشون، ای مادر بیبی کلانم یاد گرفتم. ای خوردی با همراه آنها سر کار داشتم. هم قراق دوزی شونونه که میبینین، هم پاپوری دوزی، هم دوزندگی، هم گل دوزی، هم رخت دوزی. خلاص همه هنرها را احیا میکنیم، همه هنرها قطعی مشغول هستیم. مثلا شما همین هنر از مادر خود در یک زمان یاد گرفتید که چون شرایط هایی که امروز ما داریم در زمان سرویس داریم نبود. نه. اما امروز مثلا شما توجه دارید، دست دارید که باز هم همین هنرها رو رشد دهید. و فکر شما امروز توجه دختران به آموزش هنرهای مردمی چگونه است؟ آنها ذوق دارند یا نه؟ البته ذوق دارند. گل دختران و زنان بانوان خانه شینو قطعی من سرکار دارم که در خانه بیکار نشینند، وقتی خود رو بیکار مثال نگذرانند. زنی که بانی که هنرمند است هیچگاه خور نمی شود. او همین محصول دست خود قطعی مثال روزگار خود را، زندگی خود را پیش میبرد. من تصمیم گرفتم که همچون بانی هنرمند همین هنر خود را با گلدختران، زنای بانوان خانشین با آموزانم سایقل دهم و آنها نیز در زندگیشون راه زندگی خود را بیابند. خب همین هنری که شما دارید در حیات شما، در زندگی شما چی کمکی کرد به شما؟ حالت‌های بود که مثلا شما شاید یک برده‌واری خود را فروختید، چیزی برای خانه خریدید، خواه گندم است، نمیدونم، یا خواه یک کرته دختر خود را فروختید و مبلغ آن را در دیگر کارهای ضروری خانه صرف کردید. بودن همین حالت‌ها؟ بله، البته این حالت‌ها بود. جوش می اومد یک سومون در زور بودم. جوش می اومد که مثال دستم کوتاهی میکرد، تنقصی میکشیدم از زندگی. همه تصمیم گرفتم وقتی که اول ما در خانه بودیم هیچگاه ای هنری دوزندگی ما را، قراقدوزی ما را هیچ کس درک نداشت. فقط همی خود مثال یک چی کار میکردیم، میفروختیم و زندگی ما پیش میبردیم. سالهای 2018 اول سالهای سیاحی و هنرهای مردمی اعلان گردید. محترم پیشوای معظم ملتمون، سرور دولتمون امام علی رحمان سالهای بدن سالهای 2019 2021 همچون رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی اعلان گردید. ما این پیشه انتخاب جانب عالی منتدار شدیم و پیشه خود نمودم که من همه هنرهای خود را سایقل دهم، خودم همچون بانی هنرمند معرفی نمایم. همه هنرها قطعی مشغول شدم و تصمیم گرفتم که 2020 درکدار یافتم که گرانت پرزیدنتی بوده است و من ای کارا بیخبر بودم، در خانه نشسته. بعد برخوردار شدم، لایحه پیشنهاد کردم. با خوشبختانه لایحه من 2020 دستگیری یافت. من صاحب گرانت پرزیدنتی، غالب آزمون گرانت پرزیدنتی شدم. دستگیری یافتم با مبلغ 30,000 سومانی و هنوز ما اینمی چنانی که دیدم ماشینای پاپوریزنی، درس دوزی، انا با اویرلاگ میرن، همه خرید تجهیزات دارم، مقصدناک استفاده بردم
чуноне ки мизи курсӣ барои нишастан шароити ман муҳайё шудааст, бо тасмим гирифтам ки хонаи истиқоматии худро сехи дузандагӣ мисол кушояму ҳамо гулдухтарон ва занону бонувони хонада бекорнишинона ба кор ҷалб кунам, ҳамин зарраи бошадам ай ҳунари худ ёд диҳам, ёд гиранд ва зиндагии худро раҳгум нашаванду зиндагии худро пеш бибаранд, соҳиби як даҳанон шаванд. Ташаккур. Воқеан бинандагони гиромӣ, Апай Сурмахон намунаи возеҳ ҳаст барои ҳамаи мо ки чӣ тавр яке аз гирандагони гранти президентӣ тавонист ки чанд ҳамсояи худро ба ҳунар ҷалб кунад ва онҳо низ аз ин баракати гранти президентӣ соҳиби ном шаванд ва дар зиндагӣ ҷодаеро пеша кунанд. Воқеан ҳамин тавр аст. Мисли Апай Сурмахон ва онҳое ки ҳоло дар атрофи мо нишастанд, ҳастанд ҳазорҳо нафар ки аз замони таъсиси гранти президентӣ барои бонувони соҳибкор дастёб шуданд, барои гирифтан аз озмон гузаштанд ва мисли Апай Сурмахон ҳамсояҳои худро ва дигар наздикони худро соҳиби ҳунар карданд, соҳиби як даҳанон карданд. Воқеан мақсад аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ҷудо намудани грантҳои президентӣ низ ҳамин аст. Бинандагони гиромӣ, ҳоло мо назари он ҳунармандоне ки дар ин ҷо нишастанд пурсон мешавем ва пас аз ин боз аз дигар гӯшаҳои тантанаҳои наврӯзӣ ки дар ноҳияи Данғара имрӯз идома дорад шуморо ошно мекунем. Моро ҳамроҳ бошед. Хонада бекор мешидем, ай ҳамо тавсияи ҳамо қати соҳиби ҳунар шудем ва ҳамо ҳунаро қати зиндагимонро пеш бурдестем. 100 бор шукрона. Аз ҳамо ҳунар қати рӯзомона мезгаронем, аз ҳамо ҳунар қати ду духтараки ма шавҳар додем. Дар як гӯшаи ноҳия намоиши ҳунарҳои мардумӣ баромонда шудааст. Дар гӯшаи дигар ҳунармандону мутрибон Наврӯзи Оламафрӯзро бо савту навоҳои дилошӯб меситоянд. Дар гӯшаи дигар варзишгарон намудҳои гуногуни бозиҳои варзиширо баргузор карда байни ҳам сабқат мекунанд, то рафоқат ва дӯстӣ миёни онҳо комилтар ва устувортар гардад. ҷаҳонпаҳлавонони ноҳия бо яктагҳои хоси гӯштини миллӣ қуввоозмоӣ менамоянд ва майлу рағбати онҳо ба гӯштини миллӣ табъи касро болида мегардонад. Бинандагони гиромӣ, гузориши мустақими худро идома медиҳем аз ноҳияи Данғара ва ҳоло мо дар наздикии майдони парчами миллии ноҳияи Данғара қарор дорем ва ҳамон гуна ки мебинед аз пушти мо бинои маҷмӯаи варзишӣ аст ва бинандагони гиромӣ, дар назди бино масъулин бозиҳои гуногуни варзиширо гузаронида истоданд ки ҳоло ин намоиши ё ин ки майдони ҳунари варзишии сокинони ноҳияи Данғараро ба манзури шумо мегардонем ва бояд бигӯем ки баргузор кардани намудҳои гуногуни бозиҳои варзишӣ аз анъанаҳои деринаи Наврӯзи кӯҳан аст, Наврӯзи бостон аст ки ниёгони мо аз қадим бо баргузор намудани бозиҳои гуногуни варзишӣ аз ҷумла аспдавонӣ, тирандозӣ, бандкашӣ, гӯштингирӣ ва дигар навъҳои варзиш Наврӯзро истиқбол мегирифтанд ки воқеан ин аз ҳунари майдондории ниёгони тоҷикон дарак медиҳанд ва чун намунаи рӯшан, размоварӣ ва оини паҳлавонии ниёгон имрӯз низ сокинони ноҳияи Данғара ин анъанаро ҷорӣ карданд. Бояд таъкид кард ки ҳар як анъана шахсро ба таърихи пурғановат ва расму суннатҳои Наврӯз шинос менамояд. Тамошои бозиҳои варзишӣ завқи зебоипарастӣ ва интихоби тарзи ҳаёти солимро дар зеҳни инсон бедор мекунад ва ҳамзамон тарғиб менамояд. анъанаи омадани баҳор яке аз суннатҳои наврӯзӣ ба ҳисоб меравад ва дар он надимони баҳор рақсҳои гуногун аз ҷумла фариштаро иҷро карда ба ҷашни Наврӯз фараҳи бештар мебахшанд ки ин оини деринаи ниёгони мост.
бузургии наврӯз ҳам маҳз дар он зоҳир мешавад, ки он фарогири расму оинҳои гуногун мебошад ва ба истиқболи он анъанаҳои мазмунан гуногун доир мешаванд. имрӯз дар саҳнаи наврӯзии сокинони ноҳияи Данғара гулдухтарон ҷамъ омаданд то ин оини суннатиро барпо доранд. рақси мавзуни гулдухтарони чаканпӯш зери оҳанги рӯҳнавоз ва шеъру таронахонии духтарон дар ҷоҷои боғҳои ноҳия чашми касро аз тамошо кандан намегузорад. муошира ва шеъру ғазалхонӣ кардан дар ҷашни наврӯз ба ин ҷиҳат аст, ки эҷози табиатро аз зуҳури наврӯз одамон тавассути каломи баъдеъ ситоиш мекунанд ва ба навъе ғубор аз оинаи дил пок месозанд, то дуньёро бо чашми дил бо нигоҳи тоза нигаранд. ҳамон гуна ки табиати наврӯзи дилафрӯз водор мекунад. намунаи чанде аз шеъру таронахонии ҷавонон дар ин қисмати гузориш манзур мешавад. аз зарбаҳои таърих тоҷик дар амон шуд, бо халқи рӯи олам пайванди ҷовидон шуд. аз минбари ҷаҳонӣ омад садои тоҷик, дуньёи дигаре сохт аз нав барои тоҷик. атри ҳама ҷаҳон шуд бӯи диёри наврӯз, дуньё таровате ёфт از روزگار نوروز. بهار آمد به مهمانی، تو قدرش را نمیدانی. اگر دانی نمیخوانی، بهار نو مبارک باد. بهار آمد به هر اولان، نیمش برف و نیمش باران. کی توتی در قفس نالان، بهار نو مبارک باد. بهار آمد، صدای بلبل آمد، نسیمی فورم و بوی گل آمد. لباسی سبز را صحرا به بر کرد، کلاهی سبز آلو به سر کرد. ҷои хушнудии бепоён ва шукргузориву ифтихори баланд аст, ки наврӯз башариятро ба ворастагиву озодмандишӣ ва саховатпешагиву хайрхоҳӣ даъват мекунад. аз ин дидгоҳ яке аз ҳадафҳои ҷаҳонӣ шудани наврӯз низ дар ҳамин зуҳур меёбад. ҳамин ғояҳои устувор буд, ки ҷашни наврӯз бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва пуштибонии як қатор кишварҳои ҷаҳон аз ҷониби Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид мақоми байналмилалӣ гирифт. ба ин манзур пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле шоиста изҳор доштаанд. аз ҷониби Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид ба ҳайси ҷашни ҷаҳонӣ пазируфта шудани наврӯз гувоҳи он аст, ки ҳанӯз дар замони қадимтарин ниёгони мо бо холисияти ният ва ормони олӣ ҷашнеро падид оварда буданд, ки паёми ваҳдату муҳаббат, покию садоқат, зебоию нафосат ва бедорию заҳмат будааст. бо ҳамин гузориши мустақими худро аз анъанаҳои ҷашнӣ ба истиқболи рӯзи наврӯзи байналмилалӣ аз ҷониби сокинони ноҳияи Данғара ба поён мерасонем ва дигар бахшу гузоришҳои барномаи мустақими телевизиони Тоҷикистон идома доранд.